салом алейкум тамошобинони азиз, созе нағзен саломатиё хубай. Дӯстони азиз, имрӯза навори мо аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза 11 қаторай, нижни билёи фасон доранд. Такпушҳо аз 20 сомон сар мешавад нархҳошон. Беҳад вариантҳои зиёд ҳастай. Марамат инаи комплект мепурсиден. Комплектошон инами намудо 100 сомони айн духтаро. Ина касе доставка дар кора, нависен, доставкаам доранд. Хоҳен биёен, интихобшон зиёдай. Ай пеш хутон якта ба якта тамошо карда интихоб кунен. Медонед, пиньюаротон ай чанд сум сар мешава? Аз 50 сомон сар карда дар инҷа шумо метавонед ки пиньюар харидорӣ кунен. Пижамаотон чи? аз 100 сомон аз 100 сомон сар мешавад. Ана баъд пижамаҳои фасон доранд ки нархошон аз 100 сомон сар мешавад. Духтаро, марамат чанд моделе ки дар кораитона, чӣ моделе ки маъқулаитона, нависен, суратошонам мепартояндтона, интихоб кунен, доставка доранд. Ё ки биё. Ассалому алейкум, занҳои азиз. Ман Ситора Юсупова, закреплёни бриллиантиви директори ширкати Фаберлик, ҳамаи шумо занҳоро ба кор ба командаи худам даъват мекунам. барои шумо чунин тӯҳфаҳои қиматбаҳо харидорӣ кардаам. барои он нафароне ки ба унвони директорӣ мерасанд, ангуштарини тилло тӯҳфа мекунам. бинед чӣ хеле зебо. барои он нафароне ки ба унвони серебрини директорӣ мерасанд, дастмонаи тилло тӯҳфа мекунам. барои он нафароне ки бриллиантиви директори ширкати Фаберлик мешаванд дар командаи ман, набори бриллиантиви тӯҳфа мекунам. инҷо клончик ва гӯшвори бриллиантдор ҳаст ки ҳамроҳи худ документ дорад, яъне паспорт дорад. барои он нафароне ки нав корро оғоз мекунанд, чунин тӯҳфаҳои лозима барои хона мондагием. марҳамат, дар WhatsApp барои кор нависед, муфассалтар маълумот гиред. Инай пеш борошона бинен. Инай тройко чанд сумай? Манай тройко. 160 сомони. Манай тройкора бинен 140 сомон духтарако. Мана арусако бисёр мепурсанд. Ин нуқтаи савдода бинен фасониша. Ана баъд четвёрка ҳам доранд. Ё чандан? 160 сомон. Мана четвёркошон 160 сомон, ана ин моделош 140 сомон. И тигрша бинен 160 сомонай четвёркай. Ласиам хамуллоймай ки армянски шолка. Мана баъд панҷтагаям доранд. Панҷтагаш чанд сумай? 300 сомон. Манай панҷтагаш 300 сомонай. Шолкошон хушрӯ. И турецкиша я? Инаин бо турецки. Мана бинен чӣ хеле мулоима ки хушрӯ. Хулас духтарако, метавонен биёен ин нуқтаи савдо. ҳама намуд размер доре, на? ҳам размерои калон, ҳам майда. Бисёр вақт мепурсанд. Баъд арабски стилам бисёр мепурсанд. Марамат нархошон аз 100 сомон сар мешава то 250 сомона. Мана то 250 сомона. Хулас инай хел ваёям ҳастай двойкоям. Анай моделоям. Инош чандиян? Ино 80 сомон. 80 сомон. Бинед чӣ нархҳои хуб духтарако. размероям ҳамаи размеро ҳаст. бисёр вақт размери балишмерка ёфтан мушкил ая. Инчунин занҳои ҳомиладора метавонанд аз инҷа пижамаҳои хушрӯ дастрас кунанд. ина духтарако бинен сифатҳои хуб, размерои нақс. чӣ размере ки шумо дар корай пайдо мекунен. мана бинен духтарако интихобшон чӣ хел зиёда. як бори дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи Пажарка, сеюм дарвоза 11 қаторай. мана биёин. Фарзонҷа, ассалому алайкум. Ана диди, ман ча кофта омадам. Як бор аз хоҳару Фарзона як чиз гирифтам, ман бисёр маъқул шуд. Ана бо кофта Фарзонаҷон омадам. Фарзонаҷон кани чӣ дори ҷон як фар? Борои нав дорад. Дар ҳақиқат чизо арзон кардане ки. Вай, ина бине футболкачиҳоя бин ин вай чақур шуд. Ино маечниё. Ино 130 сомон. 130 сомон чақур. ина бине ин размерои ман ҳастанд. Ҳаст ҳар хел размер. аҷоиб чизи хушрӯ ина бина. марҳамат кунед мардум, нархҳои дастрас, арзонака, чизои босифатагу ина бине. бозори Корвон тарафи Пажарка. сеюм дарвоза 11 реал. 11 қатор сеюм дарвоза. мана пеши Фарзонаҷон мебӣ чӣ намуде ки хоҳе мана ёфта метия бо арзонакак мекунам. бисёр духтари дилкушод. марҳамат занҳои азиз, хоҳарои азиз, духтаракои азиз, ба ана ҳамин ҷо биёед чизи дилхоҳатона меёбед.
инчунин духтарако купальнико ҳастай, буркуниё ҳастай, буркуни купальники маҳкамак. Марамат касе дар корай духтарако нависеншона бо шумода сурат мепартоянд. Ба наздики борошон мебиёя, беҳад точкашона навк шодаган, ба наздики беҳад борои фасон заказ кардаган мебиёя. Марамат биёин арабский стил, янам хел халато, двойко, чизе ки дар кораитона дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунед духтарако. Биёен. тамошобино 100 сомон комплектора бинен чӣ фасон. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза 11 қатор. Ина каседа дар кор боша комплект бисёр доранд. 100 сомон 90 сомон ҳами хелай нархошон қимат нестай. Рақамашон дар рӯи экран ҳаст. Касе доставка дар кор боша нависен доставкаям доранд. духтаро пижамаҳои пахтагӣ тоза нигоҳ кунед чӣ фасон 130 сомон дар бозори Корвон тарафи пажарка. Ана бинед сеюм дарвоза 11 қатор. Рақамашона ман мемонам дар рӯи экран доставкаам доранд. Иҷа интихоб бисёрай бинед чӣ двойкои хушрӯ, халато, пижама, пинюар ҳар он чизе ки мехоҳед пайдо мекунед.